ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони ҳамешагии канали мо. Дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. Навор кардем навори астраҷиҳоро баҳри шумо. хоб барои реклама кардани мошинҳоятон дӯстон дар ватсайи ман 409 12 39 39 қайд муроҷиат кунед. худо хоҳад мо дар навори оянда мошинҳои шумо дар ютуб, тикток, инстаграм, телеграм реклама карда ҳаракат мекунем. дӯстон дар муддати кӯтоҳ фурӯхта метиҳем. навора бо диққат то охир тамошо кунед. аз нархи нави астраҷиҳо бохабар шавед. зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Дикат. Салом дустон хуш амадет ба канали Умар Тач дустон кадоме аз шума аз ин канал хона ё машин харидори микунед аввал бо саҳиби маҳсулот шинос шуда баъд харидорӣ кунед. Раҳмат барои диккататон. дӯстони азиз, аз тарафи подписчикҳо срочно BMW фурӯшӣ роҳӣ кардан. бовар кунед, системаи бениҳоят хубай, дискҳои престижни дорад. соли баромадаш 2010 сол, кожани салон дар беҳтарин ҳолат, ҳуҷҷатҳои солона ҳам ҳастанд. дӯстон утилизатсия кардагӣ тайёр аст ва қарор дорад. дар ноҳияи вахш гуфтага нархи мошин 85 000 сомонӣ. танҳо бензин, коробка автоматик, мултирул, абагрев сидани лук, яъне ки лук дорад. дӯстон классикаш сабсафедат, кузуфаш тозаҳак, 4 баллони пачка. нархи мошин 85 000 сомонӣ. гуфтага харидори аниқ бошӣ, боз савдо муомилаи хуб дӯстони азиз мешавад. рӯи 260 мерафта будааст. дар рақамҳои 931 08 64 64 қад муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дар канали Умар Тач хоҳиш мекунем подписатсия кунед. дарси навора шуро мекунед. зиндаву сарбаланду хонобод бошед. дӯстони азиз, аввалин эълони мо дар навори имрӯза астраҷи ҳастаи кузов хачибек, соли баромадаш 1999 сол, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи сӯзишворияш, бензин, газ, гази евро 4 гуфтага кор мекунад. мошин астраҷи хачибек ҳуҷҷати солона дошта шудааст, яъне ки документ дорад, утилизатсия дорад. нархша 46 000 сомониш мегӯяд. классикаш серебризни, кузоваш тозаҳак. нархи мошин 46 000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед дар тамос боред. дуюмин эълони мо дӯстони азиз, астраҷи кузов хачибек, соли баромадаш 1998, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи сӯзишворияш, газу бензин кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат, краскаш тозаҳак, 4 баллони пачка, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархи мошин дӯстон 52 000 сомониш мегӯяд. харидори аниқ бошед, боз гуфтагӣ ки савдо муомила мешавад. ду тадари пеш электропакет кор мекунад, документ дорад, ана кондитсионераш кор мекардааст. нархи мошин 52 000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем дар канали нави мо подписатсия кунед. ҳамагуна, яъне ки ҳамарӯза аз нархи навои мошини арзон шуморо худо хоҳад ҳаракат мекунем, бохабар кунем. дӯстон марҳамат, 38 000 сомонӣ астраҷитон ёфтем. кузов хачибек, соли баромадаш 1998, мотор объём 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтага ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи ёвон. нархша 38 000 сомониш мегӯяд. дар навор маълума дӯстони азиз, яъне ки мошин кузоваш мелишни кор дошта будааст. 38 000 сомонӣ камтарак савдо муомила мешавад. дар масъалаи ҳуҷҷатош ҳечи қайд кардагӣ нестед. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, астраҷитон ёфтем, боз системаи бениҳоят хуб, соли 2003, мотори 1.6, коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. аз учёт синимат кардагӣ, яъне ки номерош транзит,
кузовиш тоза, краскаш, серебрис, ничор, дискобалон, пачка, мотор, коробка ходовой соз. Чашкёш гуфтагие ки варид надорад. ҳуҷҷати солона ҳам дорад. Утилизатсия гузарондагиай. Состоянияш хубай гуфтагие дӯстони азиз. Хоб кузовиш тоза гуфтем, қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. Нархи мошин 65 000 сом мега. Харидори аниқ бошӣ, боз гуфтагие савдо муомила мешавад. Дар рақамҳои 879 55 77 абдақади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 57 000 сомонӣ 2001 сол Астраҷи кузов хачибек. Бензин, газ, гази Евро 4 кор мекунад, чухол надошта будааст. ҳолати хуби техникида қарор дорад. Кузовиш тоза, коробкаш механик, дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки 4 та балони пачкам гуфтагие дорад. нархи мошина 57 000 сомониш мега. Боз камтарак савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 873 08 01 00 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худашон пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, инак дигари эълони мо боз Астраҷи хачибек, солаш 1998, мотори 1.6, коробкаш механик, танҳо бензин, қади ҳаракат мекунад, дискаҳои 5-3, 4 та балони 80-90 фоиза дорад. кузовша дӯстони азиз, яъне ки дар наводи дестем ки кузовиш тозааки хушрӯвак, мотори коробка соз, нахаду ба кор тайёр, бампери ақибаш камтар, яъне ки лакаш камихе краскаш паридагиай. дар шаҳри Душанбе гуфтем, нархи мошин 47 000 сомонӣ. дар рақамҳои 208 14 45 45 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтари Астраҷиро дӯстон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ба хотири меҳнатҳои мо ва ба хотири пешрафти канали мо дӯстони азиз, подписатсия кунед, лайкҳоро бижахан хоҳиш мекунам. шитоби шумо ҳамарӯза мақсад ки аз мошинҳои арзон бохабар шавед ва боз кадом маркаи мошина мехоҳед ки як навор кунем, дар комментария бинависед. худохоҳад мо дар номи оянда ҳатман ҷойгириш мекунем. дӯстон, инак ин охирон эълон дар навори имрӯза Астраҷи хачибек. хоб 98 сол, мотори 1.6, коробкаш механик, бензин, газ кор мекунад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 39 000 сомониш мега. камтар савдо муомила мешавад. рақамҳои 915 76 28 27 қади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. навори имрӯза мо дӯстон ба анҷом расид. лайкҳоро хоҳиш мекунем бизанед. боқӣ сарбаланд бошед. худованд нигҳбон бошад. дастгирии шумо пешрави мост. аввалин Астраҷиён дӯстон, Астраҷи ҳастай кузов универсал каравани, солаш 1999 сол, моторобиён 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензини қади ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ гуфтагие ки қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 4 та балони пачкам дорад. хоб нархша 43 000 сомониш мега. ҳуҷҷатҳош ҳастанд. аз учёт синимат кардаги номерҳош транзит дар рақамҳои 931 31 05 31 қади дар тамос боред. аз номи ютуби мо, сайти мо салом расонед. дӯстон, дуюмин Астраҷи фурӯшиямон, Астраҷи караван, солаш 1999 сол, моторобиён 1.6, коробкаш механикай, танҳо бензини қади ҳаракат мекунад. бензини холӣ, мотори 1.6, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 соли пурра ҳуҷҷат дошта, утилизатсия кардаги тайёр. аз учёт синимат кардаги номерҳош транзит дар рақамҳош транзит. нархша дӯстон 59 000 сомониш мега. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Фарохор.
Astra-J кузов универсал 99 сол бо нархи 59000 сомониш мега. дар рақамҳои 886 88 88 54 хади муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. $52000 сомон дӯстон Astra-J ҳастай 99 сол мотор 1.6 коробкаш механикаи танҳо бензини хулӣ. дискҳои 530 кузоваш тозаҳак мотор коробкаи хадаҳои соз гуфтага мошин бе ягон камбудияи мотор 1.6 коробкаш механик қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ду тадари пеш электропакет стеклоподъёмник кор мекунад. кузоваш тоза гуфтем дӯстон. дар шаҳри Душанбе нархи мошин 52000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, Astra-J ёфтем ки ҳолаташ бениҳоят хубай. 2000 сол мотор 1.6 танҳо бензин, кузоваш тоза, коробкаш механик дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки нархша 58000 сомониш мега. холоса як сола пурра ҳуҷҷат доштада утилизатсия кардагии тайёр. кузоваш тоза, 4 баллони пачка дорад. рақамҳои 904 49 66 66 қадам муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар канали мо подписатсия кунед. боз кадом намуди мошинро мақсад ки мехоҳем ки як навор кунем, дар комментария бинависед. худо хоҳад мо дар навори оянда ҳаракат мекунем ки баъди шумо мошинҳои арзон, мошинҳои ба дили шуморо реклама карда бо нархҳои арзон баъди шумо пешкаш кунем. так што подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо пешравии мост. дӯстони азиз, дар ҳаминҷа бародаре ки ҳастанд ки аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, яъне ки Astra-J мехостен, марҳамат. 2000 сол краскаш серебрисни, ҳолаташ хуб, сӯзишвориш бензин, газ, объём мотор 1.6 коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, хадаҳои соз. дар ноҳияи Ҷаббор Расул нархша 60000 сомониш мега. рақамҳои 987 86 77 06 дар тамос боред. маълумоти пурра ва аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Astra-J 80000 ёфтем. шедуинар ки марҳамат 2004 сол мебошад. беҳтарин ҳолат, беҳтарин состояния қарор дорад. мотор 1.6 коробкаш механикаи. ранг серебрисни, кузоваш тозаҳак, мотор, коробка, хадаҳои соз, кондисионер кор мекунад. даро электропакет қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нархша 80000 сомониш мега. номеришам 2004, солшам 2004. ду тадари пеш электропакет. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстон, инак ин охирон эълон ҳастад дар навори имрӯза. Astra-J Хачибек, солаш 1999 сол, мотор 1.6 коробкаш механика, бензин, газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва гуфтагӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нархша 39000 сомониш мега. боз камтарак саводо мешавад дар назди мошин. срочна фурӯши пул даркора. дар рақамҳои рӯи экрана метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, навори имрӯза мо ба анҷом расид. боқӣ сарбаланд бошед, лайкор бизанед, дар канал подписатсия кунед. худованд нигҳбон бошад. дастгирии шумо пешравии мост.